ку кан инглиси явуш наметавад ку. Аҳа. Yok kime tamam. Kovat katı mahkamış fekadem balay kog namışı. Ba megisten poyon mebude mefu. Одамое ки гула мехаридан шумо чӣ кор мекардан гула мега? Чӣ мегуфтан? Бо наврӯз бо хушомадӣ бо биё. Хуб, сангали ин гулора барои чӣ мечинед шумо? Мечинем, мебарем, мефурӯшем. Аҳа. Бо барои кӣ мечинем? Барои модар. Гулора мисол куҷода мебарен мефурӯшен? Поёнода мебарем мефурӯшем, мисол модаро мехаридан. Бо дар баробари мисол занако бо киё мехаранд? Ин модаро мардо мехаридан бисёр.